бинед чӣ қадар хона бо таъмири зебову замонавӣ таъмин аст. Хонаи афсонавӣ ду хонага бо ҳамаи чизу чорааш ва таъмири нав фурӯхта мешавад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар назди гулистон ва цирк ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи цирк, аз ин тараф маладёжнӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ бебуроем ба 12 мошина. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ошхона ва дар ин тараф ҳуҷратхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 75 метри квадратӣ дар 12 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. бо барқ, об ва отопление таъмин аст. нархи хона бошад 919 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. хотиррасо мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.